ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, имрӯз рейтингҳои UFC тағйир ёфтанд ва дар рейтинги паунд фу паунд, яъне беҳтарин ҷангувар новобаста аз вазн, Ҳамзат Чимаев 7 зина ба поён рафта ҷойи даҳумро ишғол кард. Ана Шон Стрикланд бошад, дар ин рӯйхат пайдо шуда дарҳол ҷойи ҳафтумро ишғол кард. Волкановский, Перейра, Пётр Аспинал, Двалишвили ва Ҷошуа Ван бошад якзинаӣ ба боло рафтанд. Пантожа ва Царукян бошад дузинаӣ ба поён рафтанд. Оливейра ва Дюплеси бошад якзинаӣ ба поён рафтанд. Дар ҷои якум ҳоло ҳам Махачев аст, дар ҷои дуюм бошад ҳоло ҳам Топурия. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Апа хӯаро, акав додаро, бародарое ки дар ғарибӣ қарор доред, дар Москва, Московский област, компанияи Паҳлавон TJ дар хизматай. Хоб, ака як минут биёбрем. Бо нага ки ҳамин мақсад мошинаи холира видео кесия. И бародармон ана дар реестр буд. Чӣ хел рафтем бади? Ягон проблемаши? Раҳ да ягон мушкилӣ чӣ дакта? Не ака, сабз. Айсуми додагит розӣ? Компания ки ту интихоб кардӣ, дигар бародарои ғариб да чӣ гуфтани? Совет метум ака, беҳтарин ай рафтем, ҳамин максимум 40 минут истодем онҷа вақти гузаштам да. Паҳлавон TJ ҳар рӯза дар хизматай. Ин мошине ки шумо дидесен, и бо майл ба кай сафеде ки якта дар раҳ хизмат мекунад, и дар компанияи Паҳлавон TJ хизмат мекунад. Номро дар рӯи экран мешавад, занг мезанем, мо зангҳои шуморо қабул мекунем. Худованд нигаҳбонтон. Яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди вазни миёна Насруддин Имавов ба чемпиони нави вазни худ Шон Стрикланд таҳдид карда ӯро огоҳ кард. Мегӯянд ки ман ҳамаи чизро ба дил наздик қабул мекунам. Албатта ҳамин гуна аст. Дин, оила, миллат барои ман ин чизҳо бизнес нестанд. Ҳар як таҳқир нархи худро дорад. Ту барои ин чизҳо ҷавоб медиҳӣ. Шон Стрикланд, бо ман дар охир оғӯшгирӣ ва эҳтиром намешавад, навиштааст Имавов. Ва дӯстон, бисёриҳо Ҳамзатро танқид карда истоданд ки баъди чунин суханҳои гуфтаи Шон Стрикланд, Чимаев ӯро ба оғӯш гирифта сари ӯро буса кард ва ҳатто ба ӯ камарбандро супорид. Ба фикри шумо дӯстон, ин кори кардаи Ҳамзат дуруст буд ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Мо бошем ба шумо суханҳои акаи Ҳамзат Артур Чимаевро пешкаш мекунем. Кори шудагӣ шуд, бо ин ягон кор карда намешавад. То ҷое ки ман медонам ягон гуна осеб набуд, лекин дар вазнкамкунӣ проблема буд ва ҳатто дар байн савол пайдо шуд ки аз муҳорибат даст кашем ё риск карда то охир равем. Аммо организм аз кор монд вақте ки 1 кило 200 грамми дигар монда буд. Шаб то саҳар онҳо хостанд ки боқимонда 1 кило 200 граммро кам кунанд, лекин нашуд. Шояд шумо худатон дидед вақте ки Ҳамзат ба болои тарозу баромад. То ҳамон лаҳза мо сахт кӯшиш кардем. Як маротиба моро манъ карданд, чунки саломатӣ иҷозат надод ки вазнкамкуниро идома диҳем. Баъд 1 соат вақт барои истироҳат доданд ва баъд боз вазнкамкуниро оғоз кардем. Ҳамзат моро огоҳ карда гуфт ки дар чунин ҳолат намедонам ки муҳориба чӣ гуна мегузарад ва гуфт ки ман боварӣ надорам ки ҷангида метонам. Лекин мо қарор баровардем ки ӯ ба октагон мебарояд ва ҳама дидед ки дар дуюм раунд организм барқарор нашуд. Медонам ки бисёр саволҳо ҳастанд ки чаро дар ин муддат вазни даркориро накардед. Ҳамзат ҷангвари касбӣ аст ку? Лекин бо UFC гуфтугӯҳо буд ки Ҳамзат бояд бо Прохаска дар вазни 93 килограмм ҷангад. Ҳатто шартномае тайёр буд ки бояд танҳо имзо мегузоштем тамом. Лекин баъдан намояндагони UFC бо Ҳамзат ба алоқа баромаданд, на бо менеҷер, на бо ягон аъзои даста, балки бо худи Ҳамзат ва гуфтанд ки бо Шон меҷангӣ. Ҳамзат чунин шахсе ҳаст ки ягон вақт ягон касро рад намекунад. Ҳамин гуна Ҳамзат маҷбур шуд ки дар 2 моҳ 21 килограмм вазн кам кунад, аз 105 кило то 84 кило. 2 ҳафта пеш аз муҳориба вазни Ҳамзат 92 килограмм буд ва бояд ки 8 килои дигар вазн кам мекард. ҳозир мо аз UFC реванш талаб кардем. Моҳи октябр дар Абудаби турнир мегузарад ва мо реванш талаб кардем, чунки Ҳамзат чунин шахсе нест ки корҳои худро ба анҷом надода ба дигар вазн равад. Мо ҳарчи зудтар реванш мехоҳем. Акнун мебинем ки онҳо розӣ мешаванд ё не, гуфтааст бародари Ҳамзат Артур Чимаев. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, аз рӯи суханҳои бародари Ҳамзат, ӯ баъди вазнкамкунӣ худро барқарор карда натавонист. Аз ҳамин сабаб дар дуюм раунд аллакай хаста шуд, чунки дар 2 моҳ 21 килограмм вазни худро кам кардан барои Ҳамзат хеле вазнин буд. Ба фикри шумо сабаб ҳамин буд ё ин ки дар дигар чиз аст? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.